салом бачаҳои азиз. Инак барномаи вақти хониш боз дар меҳмонии шумо. Салом дӯстон. Лола? Лола. Лола ҷон. Лола, барнома оғоз шуд. Лабай азиз. Ассалому алайкум. Салом. Барномаи вақти хониш? Бале. Бале, барнома оғоз шуд. Ту бошад, бо кори худат машғул. Лола ҷон, ба фикрам аз маҳфили дастони моҳир рост ба ҳамин барнома омад. Ҳамин тавр не Лола ҷон? Бале муаллима ҷон. Инқадар ин зебогиро бубин, бо дастони худаш ин зебогиро овардааст. Муаллима ҷон, Лабай. дуруст гуфтед. Ман аз маҳфили дастони моҳир рост ба ин ҷо омадам. Ин маҳсули дасти ману дугонаҳоям аст, ки аз устоди маҳфил Мукаррама Ғаниевна ёд гирифтем ва ҳоло худамон озодона ҳар гуна бозичаҳо мебофем. Офарин Лола ба ҷон. шумо. Офарин. Ту дар интихоби рангҳо ва ресмонҳо хеле моҳир шудаӣ. Аҳа, Лола ҷон, Лабай. ин банди ресмони кулуларо чӣ мегӯянд? Ин калоба аст. Оҳиста дор. Мабодо аз дастат наафтад. Кушода шуда меравад. Мисли калобаи кампираки афсона. Кадом кампирак? Афсона. Кадом афсона? Лола ҷон, ба фикрам ин афсонаро дар назар дорад. Ана. Дидӣ? Бале, бале, худи худаш. Ман афсонаро хондам. Муаллима ҷон, Лабай. биёед ин афсонаро ба Азиз ва дигар бачаҳо мехонем. Ой, биёед кани хонем? Хуб, ман розӣ. Лекин бо як шарт. Бо кадом Бо шарт? Ба кадом шарт? шумо супориш дорам. Шумо дар вақти хондан бо диққат бошед, чунки баъди хондан шумо ба саволҳои зерин ҷавоб медиҳед. Айлаш. Лола ҷон, Лабай. азиз, Лабай. ҳозир ба хондани афсона шурӯъ мекунем. Бо диққат бошед. Бо диққат, бо диққат. Мо омодаем. Бачаҳоам омодаанд. Пас ҳамроҳ мехонем. Мехонем. буд набуд як пиразан буд. ӯ ресандаю бофанда буд. ҷуроб мебофт. ҷуробҳояшро ба набераҳояш тӯҳфа мекард. баъзан ба бозор ҳам мебурд. як пагоҳӣ пиразан калобаи сурхи зебоякро гирифта ҷуроб бофтанӣ шуд, ки ғанабаш бурд. чашм кушода дид, ки калоба нест. бачаҳо, Лабай. ба фикри шумо ресмони пиразан куҷо шуд? Ой, ба фикри ман гурбааш куҷое бурдааст. Гурбаҳо бо калоба бозӣ карданро дӯст медоранд. хуб, ҳозир боз мехонем Боз ва мехонем. мефаҳмем, ки калоба куҷо шудааст. калобаи зебои ман куҷо шуд? гуфт ӯ. Гуфт пиразан ресмони сурхро рӯи қолин дида. калобаи зебои ман ғерида берун рафтааст. ӯ сари ресмонро ба даст гирифта аз хона берун шуд. вале калоба дар пушти дар набуд. ҳатто дар саҳни ҳавлӣ ҳам. ресмон кашола шуда ҷониби дарвоза мерафт. ин калоба чӣ хел аз хона берун рафт, аз ҳавлӣ берун шуд ва ба кӯча баромад. гуфта ба дарвоза наздик рафт. баъд аз дарвоза берун шуд. калоба дар кӯча ҳам набуд. оҳ, калобаи ман, обдида кард пиразан. ту куҷо рафтӣ? чаро рафтӣ? чӣ хел рафтӣ? ҳушу ёди пиразан ба калобаи гумшудааш банд буд. пиразан аз ресмони сурх чашм наканда рафта рафта ба охири кӯча расид. ресмон аз деҳа берун баромада буд. магар калоба гурехта метавонад? мегуфт пиразан худ ба худ. магар калоба қаҳр кард? аз ман чӣ хато сар зад, ки бехабар баромада рафту бедарак шуд? пиразан калобаро пай гирифта ба гулзоре расид. офтобак нур мепошид. 101 гули хушранг шукуфта буд.
мурғакони нағмасаро дар парвоз буданд. ин манзараи дилангезро пиразан хеле тамошо кард. пиразан дид ки ресмони сурхи зебояш аз паҳлӯи як бобуна гузаштааст. бобунаи сафедаки ман ба рӯи гул хам шуда гуфт ӯ: чӣ баргҳои зебову дилаки зард дорӣ. ресмони сурхи зебо аз бехи қоқӯяке ҳам гузашта буд. гулаки хандонрӯи ман, навозиш кард пиразан қоқӯякро, ҳамеша шукуфон бош, ман туро дер боз надидаам. калоба аз назди гули хайрӣ, себарга, лолаю наргиз гузаштааст. пас дар он тарафи ҷӯйча тамом шудааст. бачаҳо, ба фикри шумо пиразан акнун чӣ кор мекунад? пиразан калобаро не лолаҷон, ту ин афсонаро медонӣ. ман мехоҳам аз азиз пурсам. ба фикри ман пиразан дар ин манзараи зебо нишаста аз калобаи гумшудаас чизеро мебофад. офарин азизҷон, офарин. пас давомашро мехонем. пиразан хурсанд шуд ки охири ресмон ёфт шуд. дар он ҷо гурбачааш ки аз паси кампир мегашт низ ҳозир буд. гурбача ҳайрон шуда ба чор тараф нигоҳ мекард. пиразан хуб хандид. баъд як чӯбакро гирифт, сари ресмонро ба чӯбак баст ва калобакунон ба тарафи хонаашон равон шуд. гурбача низ ҳамроҳи ӯ буд. пиразан он калобаро бо калобаҳои дигар якҷоя карда як рӯймол бофт. дар рӯймолаш нақш карда гули бобуна, гули қоқӯ, гули хайрӣ, гули наргису себарга ва ҳам лолаяки хушрӯйро офарид. сурати гурбачаи шухи беқарорашро низ ҷой дод. акнун ба саволҳои ман бармегардем. акнун шумо ба ман гӯед ки муаллифи асар кист? садафмоҳ абдуназарова. дуруст. асар чӣ ном дорад? калоба куҷо шуд? офарин лолаҷон. асар дар кадом жанр эҷод шудааст? афсона. бале азизҷон, дуруст. азизҷон, лабай. ту аз ин асар барои худ чӣ хулоса баровардӣ? ман хулоса баровардам ки ҳунармандиам кори душвор будааст. бале. бале, дуруст. хуб, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид. хайр, бачаҳои азиз, то барномаҳои оянда. Хайр!